дар маросими кушодашавии акция намояндагони сарриёсати ҳифзи муҳити зист дар вилояти Суғд, раёсати минтақавии захираҳои оби ҳавзаи Сирдарё, лоиҳаи миллии идоракунии захираҳои об Helvetes Swiss Intercorporation дар Тоҷикистон, дафтари барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид GIZ, раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд ва дигар шарикони рушд иштирок ва суханронӣ намуданд. ғайр аз донишҷӯёни донишкадаи кӯҳии металлургии Тоҷикистон дар ин чорабинии экологӣ ҳамчунин донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров, донишгоҳи политехникии донишкадаи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Усимӣ ва ҳайати омӯзгорон, ки шумораи умумияшон бештар аз 250 нафарро ташкил дод, ширкат варзида барои тозагии соҳили дарёи Сир саҳми хешро гузоштанд. Наша основная цель, получается, зачистка, объяснение молодому поколению, что загрязнение атмосферы, загрязнение водных ресурсов, в данном случае на примере Кесардаря, это очень плохо. Исходя из этого, объяснить, целеустремленно показать, что вместе с нашими силами, целиком коллективом, мы можем добиться значительного улучшения экологической обстановки водных ресурсов на примере Кесардаря. лозим ба ёдоварист, ки донишҷӯён бо футболка, сарпӯш, дастпӯшакҳо, халтаҳои махсус, белу, каланд ва дигар таҷҳизотҳои зарурӣ барои гузарондани акция таъмин карда шуданд. Дастбарварони мактаби рассомии шаҳри Хуҷанд низ дар ин акция бетараф набуданд. онҳо барои намоиш расмҳои кашидаи хешро, ки бештар мавзӯи зебогии табиати Тоҷикистон, дарёву кӯлҳо ва муҳити экологии атрофро таҷассум мекарданд, ба маърази тамошо гузоштанд. мо омӯзгорони фанни рассомӣ барои хонандагон зебопарастиро меомӯзем. ҳама вақт мо мехоҳем хонандагон дар ҷодаи омӯхтани илму ҳунар бетараф набошанд, дар ҷодаи зебопарастӣ бетараф набошанд. мо ҳамҷоягӣ шаҳрамонро барои тозаю озода риоя кардан ҳама вақт тарафдорем. барои якбора ба нуқтаҳои пешбинишуда бурда расонидани партовҳои ҷамъ шуда, нақлиёти махсуси партовкашон низ ҷалб гардид. рӯзи дарёи Сир бо мақсади нишон додани муҳимияти захираҳои об ба роҳ монда шуда, ҷиҳати ҷалб, иттилоотонидан ва баландбардоштани дониши экологии ҷавонон дар самти истифодаи оқилона ва ҳифзи захираҳои об, мустаҳкам намудани амнияти экологӣ ва беҳсозии сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ дар шаҳру ноҳияҳо мусоидат менамояд. намояндагони ташкилоти ҷамъиятии гурӯҳи ҷавонон оид ба ҳифзи муҳити атроф бошад, озмун викторинаи ҷолиб ташкил ва баргузор намуданд, ки хеле шавқовар буд. дар натиҷа ғолибон соҳиби тӯҳфа шуданд. Насими Абдуллозода, Музаффар Собиров барои барномаи иттилоотии ахбор.